хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон видеоҳои иҷрои маросими ҳаҷи хурд умра аз ҷониби президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва ҳамтои ӯ дар соли 2005 кардаро нашр кард. дар навор лаҳзаҳое нишон дода мешавад, ки Эмомалӣ Раҳмон дар эҳром, либоси махсуси маросими ҳаҷ, дар атрофи Каъба қадам мезанад, дар Макка намоз мехонад ва бо иҷозати шоҳи Саудӣ ба утоқи манъшудаи Каъба, ки барои дигарон даромадан манъ аст, медарояд. соли 2016 хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон инчунин аксу наворҳои видеоиро нашр кард, ки чӣ гуна Раҳмон ва ҳайати ҳамроҳи ӯ маросими ҳаҷи хурдро иҷро мекунанд. пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ва ҳайати ҳамроҳи ӯ баъд аз намоз барои ояндаи Тоҷикистон, хонаи умеди ҳамаи тоҷикони ҷаҳон ва ваҳдату оромии мардуми тоҷик дуо карданд, гуфта шудааст дар гузориш. ҳолон ки худоро ба ақл мешиносанду бо қалб мепарастанд, на бо сару либосу сатру ҳиҷобу салаву риш. яке аз коршиносони тоҷик, ки аз муҳаррирон хостааст номаш зикр нагардад, андешаи худро дар ин бора иброз намуд. ба касе пӯшида нест, ки режими Тоҷикистон таҳти сарварии Эмомалӣ Раҳмон муқобили ҳама гуна зуҳуроти ислом роҳи бо шиддат хомӯшкуниро интихоб карда, даҳсолаҳо инҷониб дар ин самт мубориза мебарад, вале дар айни замон барои расидан ба ҳадафҳои худ пайваста аз матнҳои ислом истифода бурда, бар эҳсосоти мусалмонҳо бозӣ мекунад. имрӯз дар шароити бӯҳрони иқтисодӣ, ки аз пандемия ба вуҷуд омадааст, вазъият дар кишвар хеле мушкил мебошад. норозигии мардум рӯз аз рӯз ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷи кишвар афзуда истодааст. дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ шахсоне ҳастанд, ки далерӣ пайдо карда норозигии худро баён мекунанд. аз ин рӯ режим дубора бар ҳиссиёти исломии мардуми Тоҷикистон бозӣ мекунад, то норозигии онҳо хомӯш гардад. афсӯс, ки то ҳол касоне пайдо мешаванд, ки ин усулҳои стратегии сиёсии режимро ҷиддӣ ба назар мегиранд, иброз намуд коршинос.